салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки бозӣ карда бутонем, мо бояд ки регистратсия кунем. Дар боло персонажҳои моро нишон доиста, бо воситаи стрелкҳо боша метавонем персонажҳоямонро дига кунем. Ваш имя даиҷа номона менависонем. Страна даиҷа кадом шаҳреда ки зиндагӣ мекунем интихоб мекунем. Ман американ самона интихоб кардем. Барое ки шумо шаҳри дар коритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. даиҷа чанд омади шаҳрҳоро моро нишон доиста, шаҳри дар коримона меёбем, интихоб мекунем. Ман американ самона интихоб мекунем. Язик даиҷа ба кадом забоне ки мо гап мезанем барномаро мефаҳмем, забони дар коримонро интихоб мекунем. Ман забони русиро интихоб кардем. Барое ки шумо забони дар коритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. даиҷа чанд омади забонҳоро мода нишон дисед. ҷа забони англисӣ ҳастад, болгарӣ, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германӣ, мандарин, бангладеш, франсузӣ, русӣ ва забони индонезӣ ҳастад. Ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда далера зер мекунем. Як бор дигар далера зер мекунем ва завершита интихоб мекунем. бозии моро разрешит пурсида, разрешита интихоб мекунем. Тамомо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунем. Барои бозӣ кардан старта интихоб мекунем. бозии моро разрешит пурсида, як бор дигар разрешита интихоб мекунем. дар настройкаи телефон бозиро меёбем, гиронаш мекунем. бозиро гирон кардаем, ҳамхи каптак пайдо мешавад, стрелкаи назлата интихоб мекунем. мо дар реклама нишон доиста, рекламаро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймериш буд шавад. тамом таймери реклама буд шид, аз тарафи дасти рост угли боло метавонем рекламаро маҳкам кунем. бозии мо сар шида, мо дига ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. ҳоло дар уровни бозии моро нишон доиста ки ман ҳозир уровни 1 дарем. поёниш да боша баланси моро нишон доиста, баланси ман 0, барое ки нав бозиро сар кардам. поёниш да боша 3 номди значок диста, якумш соата. соат моро нишон медиҳад ки чанд дақиқа, чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдастем. значоки дига боша процентай ва процент на 86. ҳамин процент кам шидан гирифт, мо пул кор кардан мегирем. значоки сеюм боша, ҷа нишон дага ки 1 гигахеш скорости пулкоркунӣ мо 191 гигахеш пулкоркиса. чиқали ки дидасе болода баланси ман $0.0014 шид. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара. поёнда продолжата зер мекунем. ман ина $0.0016 кор кардам. наградара интихоб мекунем. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значока интихоб мекунем. мехонем ки дар ҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. награда за 5 шагов. получаете бистрии награду, выполняйте всё от 5 простых шагов. начата интихоб мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем, дар реклама бозӣ ёки барнома ҳаст. бозию барномаро установка мекунем. 0.01 USDT кор мекунем. плюс пулкоркунии мо зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем. ҷара менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. горячие приложения. дар ҷа бозиёро нишон доиста ки мо метавонем бозиёро установка кунем, пул кор кунем. приложение задачи. дар ҷа бозию барнома ҳаст ки мо метавонем установка кунем, бозию барномаро бозӣ кунем, пул кор кунем. поёнтар меоем приложение опроси ҳаст. приложение опроси, яъне дар саволҳо ҷавоб метаҳем, пул кор мекунем. поёнтар меоем бозиё ҳаст ки мо метавонем бозиёро установка кунем, пул кор кунем. ҳар бозиеро ки мо установка мекунем 5 дақиқа бозӣ мекунем, 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем видео YouTube ҳаст ки мо метавонем дар YouTube видео тамошо кунем, пул кор кунем. ҳар видеоро ки мо дар YouTube 5 дақиқа тамошо мекунем, 2000 танга кор мекунем. биё ма як видеоша мекушам, мебинем чӣ хел задани YouTube дар инҷа иҷро карда мешавад. барои задани YouTube иҷро кардан дар поён заробота интихоб мекунем. видеоро моро дар YouTube нишон доиста, видеоро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймериш буд шавад. видеоро тамошо кардем, бо бозӣ монда меоем. аз тарафи дасти рост ҷа галочка салши, яъне мо заданиро иҷро кардем, 2000 танга кор кардем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар ҷа мо силкаро копироват мекунем, дӯстонмонда роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дигар. барои силкаро копироват кардан, копироват ёки падилитсаро зер мекунем, силкаро копироват мекунем, дӯстонмонда роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост сеюм значока интихоб мекунем. дар ин ҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳамин ҷа нишонаш метаҳад. ҳозир ишка нест, барое ки ман нав бозиро сар кардам. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар ин ҷа чанд омади пулкоркуниро моро нишон доиста, якумш падарак $25 ҳаминро мекушоем. мехонем ки дар ин ҷа чӣ хел пул кор карда мешавад.
Присоединяйтесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадари ба силкаи мо регистратсия бисёр кардагӣ бошанд, дар ҳаминҷо пулкоркунӣ барои мо осонтар мешавад. аз тарафи дастича боша нишон дагӣ ки дар ҳамин бозӣ ҳозир иштирок кардесанд 3170 нафар. баршда боша соатаи моро нишон досад ки баъди 13 соату 21 дақиқа бозӣ буд мешавад, дигар мо наметавонем дар бозӣ иштирок кунем. аз тарафи дасти рост боша билетҳои моро нишон досад. ҳозир билети ман 0. мо ки билет биридем метавонем призам бибирем. призаш боша $25. барое ки морам дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров ҳамира мекушоем. дар инҷо бозингарои беҳтарина нишон додагӣ ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагӣ. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. веха ҳамира мекушоем. дар инҷа мо метавонем бо се реферал пул кор кунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. создатели контента ҳамира мекушоем. агар шумо YouTube, Instagram ё ки TikTok дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. ссилкаи видеотонро копировать мекунед, ҷое ки отправить URL ки своему содержимому нависондагӣ. ссилкаи видеотонро ҳаминҷа ставид мекунед, ҳамин ссилкаро зер мекунед, пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан дар поён ҳамин значоки халтачаро интихоб мекунем. дар инҷа боша дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло баланси мара нишон досад. баланси мада 0. барое ки нав бозира сар кардам поён дошта боша нишон додагӣ ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чап боша нишон додагӣ ки ирӯзаи ҳамин бозӣ $4033 гирифтанд. барашда боша ишам ҳамин рӯзаи $4119 бозӣ гирифтанд. аз тарафи дасти рост боша нишон додагӣ ки айсаршавии бозӣ то ҳозир ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтанд. поёнтар боша нишон додагӣ ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дестем метавонем пуломона бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.